салом дӯстон, номи ман Сади ва ин рубрикаи фарқаш чи аз забономӯз аст. имрӯз мо бо шумо дар ин рубрика фарқ байни ду калимаи бо ҳам монанд, яъне older ва elderро меомӯзем. Older дар навбати худ калима ҳамчун калон, пиртар, кӯҳансол тарҷума мешавад ва мо инро истифода бурда метавонем барои муқоиса кардани дилхоҳ ашё, одам ва чизе ки набошад. Масалан, My father is older than yours. Падари ман аз падари ту дида калонтар аст. This apple tree is older than any others in our garden. ин дарахти себ аз дигар дарахтоне дар боғ буда пиртар аст ё ин ки кӯҳансол аст. My mother says that the older I get, the wiser I become. Модарам ба ман мегӯяд ки ту ҳар қадаре ки калон шудӣ, ҳамон қадар боақл мешавӣ. ва калимаи elder дар навбати худ ин ҳам калонтар аст ва ягона фарқияти он аз older дар он аст ки вай барои муқоиса фақат дар дохили як оиларо мефаҳмад, яъне муқоиса калону хур будани байни бародарон байни як оила аст. Масалан, Your elder son is very clever. Писари калонии шумо бисёр баақл аст. ё ин ки мисоли дигар, When I was a kid, I always wanted to have an elder sister. вақте ки ман кӯдак будам, доим мехостам ки апа дошта бошам. ва дигар фарқияти онҳо дар ин аст ки калимаи older бо ҳарфи o истифода бурда мешавад бо zen ва калимаи elder бо zen истифода бурда намешавад. Яъне he is older than me, вай аз ман дида калон аст, ё ин ки my elder brother, бародари калонии ман. ин буд дӯстон фарқ байни older ва elder. То дарсҳои оянда. Bye.